Санҷар Ихсибоев аз майдон гирифта шуд ва Нуриддин Давронов ба ҷои ӯ акнун бозиро бояд идома диҳад ва ҳамчунин Зоир Ҷурабоев аз байни муҳофизатгарон вориди рақобат мешавад. яъне дар умум шоҳиди се тағйирот шудем дар оғози рақобати қисми дуюми дастаҳо. хуб биёд акнун боз ба ҳаятҳо як маротибаи дигар рӯ орем ва баъдан бевосита ба ҷараёни бозӣ бештар таваҷҷӯҳ мекунем. дар ҳайати дастаи меҳмон ягон тағйирот нест. Беҳрӯз Хайриев дарвозабон аст, футболбозони хатти дифо Алиҷон Кароматуллозода, Комрони Мирзохон, ҳамчунин Ҷонибек Шарипов ва Билол Сулаймонов ба ҳисоб мераванд. дар хатти ним муҳофиза Фирӯз Бобиев бо ҳамроҳии Комрони Мирзонаҷот, Мунир Давлатбеков ва Идрис Аминов бозӣ карда истоданд. дар хатти ҳуҷум бошад Шодибек Ғафоров ва Элчинбек Рашидбеков ҳунарнамоӣ мекунанд. сармураббии даста Алиёр Ашурмаҳмадов ба ҳисоб меравад. инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз сӯи футболбозони клуби марказии варзиши Артиш дар наздикии дарвозаашон ва боз ҳам як зарбаи дигари хавфноки стандарти ҷониби дарвозаи онҳо таъин мешавад. дар қисми якум ду дафъа чунин як ҳолат буд. зарбаи аввал аз сӯи Алишер ба девори дифоӣ расида баргашт. зарбаи дуюм аз сӯи Искандар мазарат аз сӯи Манучер Ҷалилов хавфноктар буд, аммо он каме баландтар ва ҳамин тавр акнун имконияти сеюм ҳоло барои футболбозони Истиқлол ба вуҷуд меояд. қоидаи бозӣ аз сӯи Алиҷон Кароматуллозода дар баробари Рустам Соиров вайрон карда шуд. зарбаи ҷаримавӣ таъин карда мешавад ва биёед бубинем ки зарбаро ки иҷро мекунад. Нуриддин Давронов зарба зад ва дарвозабон бо мушкилӣ ин ҳолатро бартараф мекунад. ҳоло офсайд барои футболбози дастаи Истиқлол ва ӯ дар ҳолати ғайрибозӣ қарор доштаасту тӯбро соҳиб шуд. аз ду вазъияти стандартие ки дар қисми якум буд, ин зарбаи задаи Нуриддин Давронов хавфноктар менамояд. бори дигар мебинем ки Беҳрӯз Хайриев чӣ гуна бо мушкилиҳо ин зарбаро бартараф кард. хуб акнун бевосита дар мавриди ҳайати дастаи Истиқлол хоҳем гуфт. дарвозабон Рустам Ятимов аст. футболбозоне ки дар хатти дифоъ ҳастанд Максим Лапирёнек бо ҳамроҳии Алексей Ларин буданд. ҳамчунин дар паҳлӯи онҳо Аҳтам Назаров ва Искандар Ҷалилов бозӣ мекарданд, аммо Искандар Ҷалилов акнун иваз карда шуд ва дар қисми дуюми бозӣ мо ба ҷои ӯ Ваҳдат Ҳаноновро дар майдон мебинем. хуб Элчинбек Рашидбеков баъд аз бархурд каме осеб бардоштааст, вале ин чиз ҷиддӣ нест ва ӯ аз ҷои худ боло шуда фикр мекунам бозиро идома дода метавонад. хуб дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳамчунин дар майдон Амирбек Ҷурабоев, Алишер Ҷалилов, Рустам Соиров ва Манучер Ҷалилов бозиро идома дода истоданд. ба қатори онҳо гуфтем Зоир Ҷурабоев ва Нуриддин Давронов ҳамроҳ шуданд. яъне дар оғози қисми дуюми бозӣ мо шоҳиди се тағйирот шудем ки бинандагони арҷманд аз ҳайати Истиқлол гирифта шуд Искандар Ҷалилов бо ҳамроҳии Санҷар Ихсибоев ва Муҳаммадҷон Раҳимов. ба ҷои онҳо гуфтем Ваҳдат Ҳанонов, Зоир Ҷурабоев ва Нуриддин Давронов баромаданд. онҳое ки қисми якуми бозиро тамошо карда натавонистанд ва шояд сабабҳои муайяне барояшон буд, ман мухтасар ёдовар мешавам ки дар қисми якум бартарӣ аз нигоҳи идора кардани тӯб ва майдондорӣ дар ихтиёри футболбозони Истиқлол буд. онҳо бештар имкониятҳои голзаниро ба вуҷуд оварданд, аммо муваффақ нашуданд. клуби марказии варзиши Артиш бошад аҳён ба ҳуҷум мегузашт ва вазъиятҳои воқеан ҳам хавфнокро бо иштироки дастаи Алиёр Ашурмаҳмадов мо дар қисми якум надидем. рақобати имрӯза ва натиҷаи он барои ҳар ду даста барои баромадан аз гурӯҳ бисёр муҳим аст. партоби тӯб аз сӯи Нуриддин ва дар ин лаҳза Ваҳдат Ҳанонов наметавонад ки ба тӯб бирасад. дар гурӯҳи А бинандагони арҷманд ба ғайр аз ин ду даста ҳамчунин дастаҳои Равшан аз шаҳри Кулоб ва ҳамчунин Мастчо аз вилояти Суғд қарор доранд. бозии аввал бо иштироки онҳо сурат гирифт ва бо ҳисоби 5-2 тими Равшан пирӯзӣ ба даст овард. акнун дар гурӯҳ айни замон Равшан албатта садрнишин аст ва ин ду бошгоҳ айни замон бо як имтиёзӣ дар ҷадвали онлайн зинаҳои дуюму сеюмро ишғол мекунанд ва зинаи охирин бошад аз сӯи дастаи Мастчо банд шудааст
ҳоло дар пеш ин дастаҳоро албатта боз рақобатҳои даври дуюм ва сеюм дар гурӯҳи А интизор аст ки бозиҳо рӯзҳои 13 феврал ва 15 феврал бояд сурат гирад. Шодибек Ғафоров паси ӯ ба Элчибек Рашидбеков. Элчибек тӯбро хеле хуб нигоҳ медорад. Мунир Давлатбеков партоби тӯб ба сӯи ӯ ва ин вазъият ҳоло ба пуррагӣ рафт нашудааст. Акнун чӣ тавре мебинед ҳангоми идома додани ҳуҷум Ҷонибек Шарипов муваффақ нашуд ва ҳамин тавр тӯб аз майдон берун мешавад. Ҷонибек аз ҳайати дастаи Локомотив Помир ба клуби марказии варзиши Артиш гузариш кард. боз ҳам як футболбози дигаре ки дар ҳайати тими миллии ҷавонони кишварамон нардамоӣ мекунад акнун ба ҳайати бошгоҳи мазкур мепайвандад. шумораи чунин футболбозон зиёд аст дар клуби марказии варзиши Артиш ва фикр мекунам дар умум ин чиз имкон медиҳад онҳо дар якҷоягӣ паҳлӯ ба паҳлӯи ҳам бозӣ карда дар рақобатҳои лигаи олӣ маҳорати худро сайқал диҳанд ва боз ҳам дар бозиҳои муҳташами байналмилалӣ дар ҳайати тими миллии кишвар дар ҳайати тими миллии ҷавонони кишвар албатта ҳунарнамои бисёр хуберо пешниҳоди мошуд кунад. Манучер Ҷалилов аз чизе норозӣ аст ва ин эътирози худро ба довари марказ Хуршед Дадабоев мерасонад. шояд ӯ аз оне ки дар лаҳзаи қаблӣ нисбаташ каме футболбози дастаи мизбон ҷиддитар бозӣ карду як каме дағали сурат гирифт. аз ин чиз эътироз баён карда бошад. ба ҳар ҳол бозӣ идома меёбад ва боз як имконияти дигар. вазъияти бисёрам хавфнок аст. ба ҷои тӯб инҷо худи Манучер Ҷалилов ба дарвоза медарояд. аммо бояд баръакс мешуд. дар ин сурат Истиқлол ба пеш мебаромад. Ваҳдат Ҳанонов муборизаи ӯ бо Ҷонибек то ба охир талош мекунад. Ваҳдат пас медиҳад ба ҳамдасташ. инҷо қоидавайронкунӣ буд ё на? бале. акнун қоидавайронкуниро довар ба эътибор мегирад ва Алишер Ҷалилов дар лаҳзаи қаблӣ албатта ҳангоми мубориза барои тӯб қоидаи бозиро вайрон кард. мо шумо интизори саҳнаи қаблӣ ҳастем. Алишер пас дода аз канор ва чӣ тавре мебинед Манучер ба тӯб нарасид. вагарна шонси бисёр хубе буд барои ӯ то ин ки ба дарвозаи тақрибан холӣ монда гол занад. ин лаҳзаи дигари рақобат аст ки Ваҳдат Ҳанонов бо Ҷонибек Шарипов баҳри тӯб талош карданд. маълум буд ки онҷо Ваҳдат каме баъд аз бархурд бо Ҷонибек қоидаи бозиро вайрон кардааст, аммо ин чизро ҳам ҷиддӣ қабул накарданд. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол идома дорад ва ин вазъият дар якҷоягӣ аз сӯи футболбозони клуби марказии варзиш Артиш бартараф карда мешавад, вале Истиқлол дигар бора ҳоло тӯбро соҳиб шуд ва ҳуҷумро идома дода метавонад. ҳуҷуми навбатӣ бо иштироки футболбозони меҳмон ва партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо дарвозабон Беҳрӯз Хайриев дар ин лаҳза ҳам аввалин шуда ба тӯб мерасад. Алиҷон Кароматуллозода ва бубинед дар мубориза бо ӯ Амирбек Ҷурабоев тавонист тӯбро зада аз майдон берун кунад. Амирбек бо ин повқиқи худ иҷозат надод ки ҳариф ба ҳуҷум гузарад. дар маркази майдон боз ҳам тӯб ба ихтиёри футболбозони Истиқлол мегузарад. хуб, аз натиҷаҳои охирини ин ду даста дар бозиҳои чемпионат болотар бинандагони арҷманд ман гуфта гузаштам.
аз ҷумла охирин рақобате ки бо иштироки онҳо дар доираи лигаи олии футболи кишвар буд рӯзи 27 сентябр дар соли 2020 сурат гирифт ва дар ҳамон бозӣ голи ягонаи Мунир Давлатбеков дар дақиқаи 40 қалабаи клуби марказии варзишии Артишро таъмин кард. Баъдан дар қисми дуюм мо шоҳиди як корти сурх шудем ки Зоир Ҷурабоев аз майдон хориҷ карда шуд аз ҳайати Истиқлол ва ҳамон бозӣ бо ҳисоби минимали 1-0 ба фоидаи дастаи мизбон ҷамъ баст шуд. баъдтар ман болотар ишора кардам дар се бозии охир клуби марказии варзишии Артиш дар баробари Истиқлол 2 ғалаба дорад ки ҳар ду ҳам дар чемпионат албатта ба даст оварда шуданд, яке соли 2019 ва дигаре соли 2020. имконияти бисёр ҳам хуб инҷо ҳуҷуми навбатӣ бо иштироки футболбозони Истиқлол ва читавро мебинем зарбаи задаи Манучер баъд аз он ки садгузорӣ шуд аз сӯи муҳофизатгар Комрони Мирзохон аз майдон берун шуд. бори дигар мебинем борисаи 1-1 ин ду футболбозро ва читавро дидед муҳофизатгар албатта кӯмак расонид ба ҳамдастояш то ин ки Манучер ҷониби дарвоза зарбаи рост зада натавонад. Алишер тӯбро ба бозӣ медарорад. ҳоло ин вазъият бартараф нашудааст ва фориқболии футболбозони клуби марказии варзишии Артиш дар дохили ҷаримагоҳашон қариб буд барояшон албатта бисёр гарон биафтад, аммо як илоҷ карда тавонистанд ин вазъиятро рафт намоянд. агар ба солиёни пештар аз ин рақобатҳои ки байни ин ду тим сурат мегирифт дар мусобиқаи лигаи олӣ таваҷҷӯҳ кунем, пас он ҷо Истиқлол албатта бартарӣ зиёдтар дошт ва бо ҳисобҳои калон дар баробари ҳариф онҳо муваффақ мешуданд. Нуриддин Давронов партови тӯб ба сӯи ӯ, аммо ҷоҳандасташ албатта тӯбро қабул карда наметавонад. барои мо шумо маълум аст ки Нуриддин Давронов солиёни гузашта дар ҳайати бошгоҳи хориҷӣ ҳунардамӣ мекард ва акнун ҳоло эҳтимол ҳаст боз дар ҳайати бошгоҳи хориҷӣ фаъолияти бозигарии худро идома диҳад. Нуриддин Давронов ҷо бархурди бисёр ҳам ҷиддӣ байни ӯ ва Фирӯз Бубиев. бале, Нуриддин инҷо сари вақт поқеҷро анҷом дода натавонист, дер карда буд ва баъдан бархурди ӯ ва Фирӯз Бубиевро дидем, дар ҳоле ки Фирӯз бо тӯб набуд. بیاید باری دیگر ببینیم. البته دوار هم در لحظه قبلی یک کمی گذشت میکنند بر نوریدین، اگر نه در برابر قاعده ویرانی به اعتبار گرفته‌اش همچنین دیگر جزا هم از سوی او تطبیق شدنش ممکن بود. البته احتمالیتی در استقلال باقی ماندن نوریدین دورانов هم هست. اینجا اشتباه بسیار دقیق از سوی فوتبالبازان استقلال شده. به غفارов با توپ گزارشی او، اما نه الکسی لارین توانست این اشتباه هم دستایش را جبران کند و توپ را از حمله‌گری دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش بگیرد. علیشیر با توپ پاسی او به کنار. زویر جورابویف، زویر و وحدت حنونов دو دفاعگری که اصلا میتوانند در خط دفاعی مرکز هم بازی کنند. بعد از عوض کردن همدستای خود در کنارهای خط دفاع قرار گرفتند و بیشتر یکی توسط کنار چپ زویر جورابویف و دیگری توسط کنار راست وحدت حنونов با هجوم ها پیوست شده ایستادند. نو باز هم میبینیم که احتم نظرف در پهلوی دو لیگانر دیگر در خط دفاعی مرکز بازی کرده ایستاده است. یعنی باز هم میتوان گفت سه دفاعگر مرکزی در عموم امروز در هیئت استقلال دیده میشود. هرچند اگر با تعداد دفاعگران توجه کنیم همگی آنها محافظتگران مرکزی هستند، چی وحدت حنونов و چی زویر جورابویف.
аҳтам албатта муҳофизатгари канорӣ аст, аммо давоми як соли охир мо ҳам бештар онро дар хати дифои марказ дидем. Як имконияти дигар ва боз ҳам зарба баландтар аст. имрӯз аз шумораи зиёди зарбаҳое ки аз сӯи Алишер Ҷалилов иҷро мешавад, танҳо як зарба рост ҷониби дарвозаи Беҳрӯз Хайриев буд. Дигар зарбаҳо ҳамагӣ баланд ва ноаниқ. бори дигар мебинем. Нуриддин ҷо боз ҳам дар мубориза муваффақ шуда натавонист. ӯ ва баъдан Ваҳдат Ҳанонов ту ба ихтиёри футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш мегузарад. албатта баъд аз ҳамон осеби ҷиддие ки Нуриддин Давронов бардошт, он суръати қабли, он боварие ки дар ӯ дида мешуд, як муддат набуд ва тадриҷан албатта ҳолати варзишӣ ва ҷисмонии худро беҳтар кард Нуриддин Давронов ва фикр мекунам боз ҳам метавонад ҳадақал ба ҳамон сатҳе баргардад ки қаблан дошт, то замони осеб бардошта нашад. алиҷон Кароматуллозода на инҷо иштибоҳан тӯбро ба футболбози ҳариф дод ва акнун имкони ба аксулу ҷун гузаштан ҳаст. инҷо аввалин шудакӣ ба тӯб мерасад. албатта дарвозабони ҳариф ва Беҳрӯз Хайриев то ба охир ҳаракат кард, иҷозат надиҳад ба Рустам ба тӯб бирасад. ҳамин тавр Соирови ҷавон ба тӯб намерасад ва акнун аз назди дарвоза бояд Беҳрӯз Хайриев тӯбро ба бозӣ дарорад. дар қисми якум бинандагони арҷманд дар мавриди чанд футболбозе гуфтем ки ҳайати дастаи Истиқлолро тарк карда буданд. дар баробари онҳо ин шабу рӯз мо аз легионерҳое ки мавсими гузашта дар ҳайати ин тим буданд се нафари дигарро намебинем. яке Воҳид Орасаҳедов, дигаре Виктор Свежов ва сеюмин албатта Марко Милич. дар баробари онҳо аз футболбозони маҳаллӣ Саид Мухтор Азимов ки баъдан ба Файзканд иҷора дода шуд, ҳамчунин боз чанд футболбози дигар ҳам ҳоло дар феҳристи бозигарони дастаи Истиқлол нестанд. ин шабу рӯз хабарҳо албатта атрофи омадани ин ё он футболбози нав ё ин ки рафтани баъзе аз футболбозони пешин зиёд ба гӯш мерасанд ва фикр мекунам вақте ҳама чиз мушаххас шуд, баъдан дар мавриди ин мавзӯъҳо боз муфассал ба шумо иттилоъ ҳам медиҳем. аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. алиҷон Кароматуллозода то ба охир бо Рустам Соиров талош карданд. ҳарду ҳам бозигарони ҳайати тими миллии ҷавонони кишварамон мебошанд ва дар ин мубориза дифоъгар аз ҳамлагар беҳтар ҳаракат кард. дар бозиҳои қаблӣ голҳои дастаи Истиқлолро бинандагони арҷманд Манучер Ҷалилов, Шаҳром Сулаймонов, Муҳаммадҷон Раҳимов, Хуршед Тимур Ҷураев ва ҳамчунин Рустам Соиров ба ҳадаф расонда буданд. дар ҳисоби Манучер 2 гол, дар ҳисоби Муҳаммадҷон Раҳимов 2 гол ва дар ҳисоби футболбозони дигар 1 голи сабт шудааст. яъне дар назар дорам дар марҳилаи интихобии мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишварро ки онҷо дар ҳайати Истиқлол ҳамин футболбозон гол заданд ба дарвозаи ҳарифон. ва ҳоло дар марҳилаи ниҳоӣ имсол ягон гол аз сӯи футболбозони ин тим ба қайд гирифта нашудааст. сетан аз футболбозони клуби марказии варзиш Артиш дар девори дифоӣ қарор доранд. зарбаи ҷаримавӣ иҷро карда мешавад
вале тавассути бозигузорӣ, аммо имкони зарбазанӣ пайдо нашуд ва ҳоло аксулуҷуми футболбозони клуби марказии варзиши Артишро мебинем. Лек нофаҳмӣ байни Идрис Аминов ва Элчибек Рашидбеков боис бар он мешавад ки ин ҳуҷум қатъ гардад. Футболбозони Истиқлол як таркиббороии хуберо фикр карда буданд, аммо ҳангоми амалан иҷро кардани он дар майдон муваффақ нашуданд. хуб, ҳоло агар ба курсии бозигарони эҳтиётии ҳар даста таваҷҷӯҳ кунем, ибтидо ба ин ҳуҷум назар меандозем ки бо чӣ хотима мебарад. Ваҳдат Ҳанонов партоби тӯб аз сӯи ӯ, дарвозабон тӯбро дар майдон нигоҳ дошт ва бо ҳамин ҳуҷуми футболбозони дастаи меҳмон ҷамъбаст мешавад. Хуб, дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи Истиқлол футболбозони зерин қарор доранд. Дарвозабон Муҳриддин Ҳасанов, ҳамчунин муҳофизатгар Ромиш Ҷалилов ва ниммуҳофизатгар Шаҳром Сулаймонов ва ҳамлагар Салом Ашурмамадов номнавис шуданд ки мумкин дар қисми дуюми бозӣ мо дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ боз дар майдон ду нафари онҳоро бубинем. хуб, дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиши Артиш бошад футболбозони зерин қарор доранд. Ҳусниддини Муҳаммадалӣ дарвозабон, Феликс Тете, Саёди Ковусшо, Шервони Мабачоев, Явос Най Парфет ва ҳамчунин Комрон Иброҳимов қарор доранд. ҳоло тағйирот аст дар ҳайати дастаи мизбон ва ду нафар футболбоз иваз карда мешавад. ибтидо ба майдон мебарад таҳти рақами 10 Шервони Мабачоев ва ӯ ба ҷои Шодибек Ғафуров бозиро идома медиҳад. ҳамчунин Элчибек Рашидбеков ҳам аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Феликс Тете бинандагони арҷманд вориди арсаи рақобат мешавад. Шервони Мабачоев мавсими гузашта яке аз беҳтарин ҳуҷумкунандаҳои ҷавон дар чемпионат буд ва бозиҳояш ҳам бисёр ҷолибу диданӣ ба ҳисоб мерафт. имсол аз рӯи хабарҳое ки дастраси мо шуд, чанде аз бошгоҳҳо мароғ зоҳир карданд ба ин футболбоз, аммо ӯ хост дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиши Артиш фаъолияти бозигарии худро идома диҳад. Дар воқеъ мавсими гузашта ин тим дар чемпионат натиҷаашро хубтар кард назар ба мавсими қаблӣ ва онҳо зинаи сеюмро ишғол карданд. аз 18 бозӣ дорӣ кардаашон 8 ғалаба, 5 мусовӣ ва 5 бохтро ба қайд гирифтанд. дар маҷмӯъ соҳиби 29 хол шуданд. зинаи сеюмро банд карданд баъд аз Истиқлол ва Хуҷанд. Куктош аз онҳо қафо монд, ҳарчанд то ба охир бо ин даста баҳри зинаи сеюм талош мекард. вале клуби марказии варзиши Артиш ба мусобиқаҳои осиёӣ роҳ пайдо накард, ба он хотире ки равшан ки иштирокчии лигаи якум буд дар ҷоми кишварамон ғалаба кард ва ба ҳайси ғолиби ҷом маҳз роҳхатро ба мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи осиё онҳо ба даст оварданд. дастаи дуюм бошад аз чемпионат ин Хуҷанд буд ки ин роҳхатро ба даст овард. тӯли 2 соли охир беҳбудиҳои зиёд дар дастаи клуби марказии варзиши Артиш дида мешавад. аз ҳар ҷиҳат, ҳам аз нигоҳи менеҷмент, яъне мудирияти даста, ҳам аз нигоҳи ҷалби футболбозон, он корҳои тарғиботиву ташвиқотие ки анҷом дода мешавад, ҳам хадамоти матбуотии даста фаъол шудааст. хулас беҳбудиҳои зиёд дар ин тим дида мешавад, аммо ҳоло анавон натиҷаҳое ки акнун заруранд баҳри гӯем пештоз шудани ин тим дар футболи тоҷик ба қайд гирифта намешаванд. албатта то ҷое мушкил аст. дар баробари Истиқлол ва Хуҷанд мубориза бурдан, аммо клуби марказии варзиши Артиш гуфтем ба беҳбудиҳои муайян дар бозии худ дар натиҷааш давоми 2 соли охир ноил гардид ва акнун ҳамагон интизоранд дар ҳамин занҷири ба ҳам пайвастаи бисёр хубе ки дида мешавад. ҳама ҷиҳата корро дуруст ба роҳ монданд. дар ин мавсим ҳам ҳамин гуна фаъолияти хуб дошта бошад, то ин ки дар мусобиқа ҳам, яъне дар мусобиқаи чемпионати кишварамон натиҷаҳои аз ин беҳтар ба даст оянд. дар воқеъ бояд фаромӯш накунем ки чандин варианти номгузории лигаи олӣ пешниҳод шудааст ва мухлисони алоқамандони футболи баҳтанӣ метавонанд ба сомонаи расмии
федератсияи футболи кишвар дохил шаванд ва фикру назари худро дар мавриди ин чиз баён дошта бошанд. Шервони Мамбачоев баъд аз бархурд бо футболбози ҳариф каме осеб бардошт. Бояд ин ҳолатро бубинем. Максим Лаперёник бо ӯ талош кард. Шервони саломатияш хуб аст, ба бозӣ бармегардад ва рақобатро тайёр аст ки идома диҳад. албатта ҳадаф ва мақсади асосии клуби марказии варзиши артиш ин мубориза баҳри рохати мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи осиё аст ва фикр мекунам имсол бозам онҳо дар ин замина корҳои хубро роҳандозӣ мекунанд. Ваҳдат Ҳанонов бо тӯб. партоби тӯб аз ҷониби ӯ бисёрам хавфнок буд инҷо, аммо дарвозабон аввалин шуда ба тӯб мерасад. тӯбрабоии хуб аз сӯи футболбозони дастаи Истиқлол. ҳуҷум идома дорад, имконияти бисёрам хуб ва боз як зарбаи дигар, аммо баланд. ба гумонам дарвозаро каме баландтар гузоштан зарур аст то ин ки Алишер зарбаро рост ҷониби дарвоза равон карда тавонад. намедонам инак ин кӯшиши чандуми ӯ буд дар рафти бозии имрӯза ки боз ҳам зарба баланд ва хато иҷро карда мешавад аз сӯи ӯ. ба ҳар ҳол футболбозе ки мисли ӯ истеъдод ва қобилият дораду иқтидораш ҳам бениҳоят бузург аст. ҳангоми ба нишон гирифтани дарвоза баъд аз чандин иштибоҳое ки буд хулосаи зарурӣ бароварда дуруст ҳаракат намуд. агар на албатта ин чиз дер боз дар хотири мухлисон боқӣ мемонад ва онҳо ин чизро албатта ҳамчун лаҳзаҳое ки бисёр имконияти хуб дошт вале истифода накард дар хотир мегиранд. Ахтам Назаров аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Ромиш Ҷалилов ба майдон мебарад. Ромиш аслан метавонад ҳам дар канори хатти дифоъ ва ҳам дар канори хатти ним муҳофиза бозӣ кунад. ҳоло ки ба ҷои Ахтам Назаров вориди майдон шуд, мумкин дар хатти дифоъ бозӣ кунад. ҳамчунин Салом Ашурмамадов ба майдон мебарад, бинандагони арҷманд, ва ӯ Манучер Ҷалиловро иваз мекунад. ин тағйирот ҳам вобаста ба мавқеъ аст. партоби тӯб ба марказ, аммо футболбозони дастаи клуби марказии варзиш инҷо тӯбро боз ба худ баргардонданд. Феликс Тете бисёрам хуб, паси ӯ Шервони Мамбачоев, зарбаи задаи ӯ ва дарвозабон дар ин лаҳза тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. чун поёни рақобат наздик шуда истодааст, ҳисоб 0-0, ҳеҷ кадоме аз дастаҳоро ин ҳисоб ва ин натиҷа қонеъ намекунад. онҳо муборизаро боз ҳам ҷиддитар карда истоданд ва маълум аст ки мехоҳанд натиҷаҳо дигар шавад. қоидаи бозӣ вайрон шуд аз сӯи Рустам Соиров. ин дафъа ҳам дар мубориза бо Алиҷон Кароматуллозода ӯ натавонист муваффақ бошад ва баъдан қоидаи бозиро дар баробари дифоъгари клуби марказии варзиши Артиш вайрон кард. биёед бубинем ин ҳолатро. албатта Рустам ва Алиҷон ҳамдигарро хеле хуб мешиносанд, якҷо дар ҳайати тими миллии Наврасон ва баъдан ҷавонон. албатта дар Наврасон қаблан бозӣ мекарданд, ҳоло дар ҳайати мунтахаби ҷавонони кишварамон бозӣ мекунанд. зуд дар ҷамоатҳои таълимию тамринӣ дар ҳайати як даста ҳастанд. инҷо ягон ғараз ё хусумат дида намешавад, танҳо мубориза дар майдони футбол аст. рақобати бисёр ҳам ҷолиб. фикр мекунам яке аз дуэлҳои асосӣ дар рафти рақобати имрӯза ҳам ҳаст ба маънои варзишии ин ибора. албатта ва ҳар ду футболбозам бо тамоми нерӯ ва имкониятҳое ки дар ихтиёр доранд кӯшиш карда истоданд бозии хуби худро нишон диҳанд. хело ҳам хуб инҷо Феликс Тете тӯбро гирифт
баъдан қоидаи бозӣ вайрон шуд. қоидаи бозӣ аз сӯи Мунир Давлатбеков вайрон шудааст. Дувар маҳз ҳамин чизро ишора мекунад. Ваҳдат Ҳанонов фоло бо тӯб. Аут ба фоидаи дастаи Истиқлол. мо шоҳиди тағйироти навбатӣ мешавем. Бинандагони арҷманд, Явес Ной Парфет ба майдон мебарояд ва ӯ ба ҷои Идрис Амину бояд бозиро идома диҳад. сеюмин тағйирот дар ҳайати дастаи мизбон ба чашм расид. боз агар ба курсии бозигарони эҳтиётии ин тим таваҷҷӯҳ кунем, футболбозони дигаре ҳам ҳастанд ки мумкин дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ ба майдон оянд, мисли Саёди Курусшо, Комрон Иброҳимов. фикр мекунам аз интихобҳои асосӣ барои Алиё Рашид Муҳаммадов дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ хоҳанд буд. Ромиш Ҷалилов, Нуриддин, партоби тӯб аз ҷониби ӯ ба канори чап. Зоир Ҷурабоев, бо ин ки Ромиш ба майдон омад, Зоир Ҷурабоев ба хати дифои марказ қафо рафт ва дида истодаем ки акнун Ромиш Ҷалилов тавассути канори чап бештар ба ҳуҷумҳо пайваст мешавад ва ҷои Зоир Ҷурабоев ваҳдат бошад, тавассути канори рост доимо дар ҳуҷумҳо фаъол аст. Ромиш Ҷалилов тавассути канори чап улов ба ҳуҷум мегузарад ӯ. Пас ба қафо. Тӯб дар ихтиёри ҳамдастояш боқӣ монд. Амирбек Ҷурабоев. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол. Ваҳдат Ҳанонов паси ӯ. Фурсати бисёр ҳам хуб. Зарба! Ва ҳамин тавр гол бинандагони арҷманд. Билохира ҳисоб кушода мешавад. Салом Ашур Маҳмадов, футболбозе ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон омад, тавонист ба дарвозаи ҳариф гол занад. ин гол мумкин голи пирӯзиовар ҳам шавад дар анҷоми рақобати имрӯза. бубинед, барои мо шумо сармураббии дастаи рақибро нишон медиҳанд. голро футболбози дастаи Истиқлол задааст, вале сармураббии дастаи рақиб барои мо шумо нишон дода мешавад ва инам беҳуда нест. бинандагони арҷманд, фарзанди ӯ ба дарвозаи дастааш гол мезанад. албатта дар чунин лаҳза наметонӣ чӣ гуна эҳсосоти худро нишон диҳӣ. аз голи задаи фарзанди худ хурсандӣ кунӣ ё ин ки аз оне ки дастаи ту ба дарвозааш гол сар дод ғамгин шавӣ. ман фикр мекунам варианти дуюм дурусттар меояд, ба он хотире ки ба ҳар ҳол Алиё Рашид Муҳаммадов як мураббии касбӣ аст ва дар чунин маврид манфиатҳои даставӣ барои ӯ муҳимтаранд. бори дигар мебинем ин лаҳзаро. бисёр хуб бозӣ карданд ҳам Ваҳдат Ҳанонов, баъдан Алишер ки тӯбро гузошт баҳри зарбазадани Салом Ашур Маҳмадов. Ашур Маҳмадов бошад зарбаро ба таври олӣ ва идеалӣ иҷро кард.
خب بینندگان ارجمند دهه آخری بازی شروع می شود. حساب 0-1 فوتبالبازان استقلال توانستند در انجام دقیقه 79 رقابت به دروازه حریف گل زنند و اکنون آنها بهره مستحکم کردن پیروزی خود در بازی امروزه باز تلاش میکنند. در ادامه بازی ها در مسابقه مذکور بینندگان ارجمند در دور دوم استقلال با مسجد روبرو می شود. این بازی روزی 13 فوریه باید برگزار شود. ساعت آغازی این رقابت 10:30 دقیقه با وقت دوشنبه نشان داده شده است و این بازی در ورزشگاه مرکزی شهر حصار صورت میگیرد. سپس ساعت 14 کلوب مرکزی ورزشی ارتش در همان ورزشگاه بر مقابل روشن از کلوب میدان دوری میکند که نتیجه بازی دوم با در نظر داشت حالتی که عین زمان هست برای کلوب مرکزی ورزشی ارتش مهم خواهد بود. روشن یادآور میشم که در بازی یکم در برابر مسجد پیروزی به دست آورد با حساب کلانی 5-2. در اون بازی هم تا دقیقه 82 رقابت حساب 2-2 بود و بعدا فوتبالبازان روشن توانستند به دروازه حریف 3 گل دیگر وارد کرده غلبه کلانی خود را به قید گیرند. در گروه بی امسال بینندگان ارجمند یک دسته کم در مرحله نهایی اشتراک میکنند. اصلا تیم اسخاتادو که از ولایت سوخت به مرحله نهایی راه یافته بود از اشتراک در مرحله نهایی دست کشید. همین طور دسته های رگاتاداز از ترسونزوده، برقچی از حصار و باشگاه دیگر خطلان از بختر در گروه بی اشتراک کرده ایستادند. رقابت های دور سوم گفتیم روزی 15 فوریه صورت میگیرند. مسجد با کلوب مرکزی ورزشی ارتش با روشن با استقلال بازی میکنند. این بازی ها در دور سوم باز به شهر دوشنبه انتقال می‌یابند. برعکس دسته‌های گروهی بی باشد به شهر حصار میروند و بازی خود را آنجا دایر میکنند. سپس ما شما را روزی 17 فوریه رقابت‌های دوری نیم نهایی انتظار است و روزی 20 فوریه مسابقه جنببست میشود. بازی برای جای سوم و بعدا بازی نهایی برگزاریش در نقشه است. البته اگر در این بین با سبب وضع نامساعد آب و هوا با تقویم مسابقه خلل وارد نشود، در همون روزهایی که من بالاتر اشاره کردم بازی ها طبق نقشه باید صورت گیرد. خاطرتان باشد در آغاز مرحله انتخابی در منطقه دوشنبه بنا بر سبب برفریزی شدید بازی ها 2 یا 3 روز خاطرم نیست ما تاخیر گذاشته شده بودند و ممکن است البته چنین حالت در ادامه با تقویم بازی ها یکی از اون فاکتورهایی که میتواند تاثیر رساند همین است. اینجا کارت زرد نشان داده میشود با فلیکس تته که او با قرار داور ناراضی بود. بیاید ببینیم این وضعیتی با وجود آمده را. داور اشاره کرد که توپ از میدان بیرون شده است، باید از نزد دروازه و بازی درآورده شد، اما فلیکس تته با این قراری خورشید دادابایف ناراضی بود و بعدا این چیز رو پنهان هم نکرد و روی راست با او بحث مناظره داشت که داور با او کارت زرد نشان داد برای این عملی گستاخانه‌اش. البته در این بین بینندگان ارجمند در حیاتی دسته استقلال باز یک تغییرات دیگر هم شده است که حالا ما در میدان بازی کردن شهرام سلیمانوف را میبینیم تحت رقم 17 و فوتبال بازی مذکور اکنون طول دقیقه بعدی بیشتر به حملگران کمک میرساند. توپ در اختیار فوتبالبازان دسته میزبان باقی ماند. بیلال سلیمانوف پرتاب توپ از سوی او، ولی فوتبالبازان استقلال توپ را به دست آوردند. الکسی لارین، سلام مشهور محمدов، گزارش بسیار هم خوب از سوی او، پس او وضعیت خطرناک است. رستم ضربه میزند و همین طور حساب بینندگان ارجمند 0-2.
استقلال مدتی طولانی برتری نشان داد در رفت این بازی، اما با دروازه بهروز خیریف راه پیدا کردن نمیتوانست، لیک در 6 دقیقه آخر آنها توانستند 2 گل بزنند و این دفعه رستم سویرف مؤلف گل میشود. اکنون ببینید دوئل او و علیجان کرامت‌الله زاده به نفع رستم سویرف جنبست میشود. به هر حال در کوشش‌های قبلی علیجان به قدر امکان توانست به او خبر رساند، ولی در انجام این بازی حمله‌گر به هر حال توانست در این رقابت پیش دستی نشان دهد و علیجان هر قدر که کوشش نکند توسط این پوغچ خواست صدگذاری نماید اما موفق نشد و همین طور ما شما شاهد ضربه رستم سویرف میشویم. او حساب را 0-2 میکند. اکنون برتری دسته استقلال افزود و طول دقیقه بعدی آرامانه شاگردان ویتالی لفچنکو میتوانند بازی امروزه را زیر نظارت خود گرفته جنبست کنند. وقت هم اونقدر زیاد باقی نمیماند. 4 دقیقه دیگر از وقت اساسی. منیر давлатбеков اینجا در پهلوی او البته کامرانی میرزانجاد و بعدا همدستای دیگرش کمک کرده ایستادند تا اینکه هجوم راه اندازی شود. امروز استقلال در برابر آن که در خط هجوم فعالتر بود، همچنین در خط دفاعش هم با اشتباه‌های زیاد راه نداد. کلوب مرکزی ورزشی ارتش آنقدر زیاد فرصت پیدا نکرد و اما تقریبا وضعیت‌های خطرناکی جدی را با اشتراک دسته میزبان در بازی امروزه در خاطر نداریم. بعد از چند لحظه در هیئت دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش باید یک تغییرات دیگر صورت گیرد. فوتبالیست تحت رقم 7 سیاد کووزشو بهری برآمدن به میدان تیاری دیده ایستاده است. علیجان پاسی او با کامرانی میرزاخان. یاوس نوی فافت دومای هجوم رو میبینیم. فیروز بوبیف یکی از آن نفرانی که برای عوض گل‌های او کلوب مرکزی ورزشی ارتش در مرحله نهایی اشتراک کرده است و از ما یادآور میشم که بازی آخرین کلوب مرکزی ورزشی ارتش در مرحله انتخابی بر مقابل ریگارتادا است. پیش‌صف گروه بود و آنها 2 دفعه با گل‌های زده بازیگری مذکور در رفت بازی با پیش برآمدند، اما غلبه خود را نگاه نداشتند و ریگار در دقیقه 91 حساب را برابر کرد. مرحول ریگار در مرحله انتخابی در گروه خود زینه یکم را اشغال کرد و کلوب مرکزی ورزشی ارتش زینه دوم را کسب نموده بود. جانیبک شریف از میدان گرفته میشد. بینندگان ارجمند محافظتگر و به جای او به میدان اکنون نیم محافظتگر ورود میکردند. علیشیر با دستش بازی کرد. کارت زرد برای این عملی او. خوب وضعیت استانداردی اکنون با اشتراک فوتبالبازان دسته میزبان. فیروز بوبیف در نزد توپ. پرتاب توپ از جانب او به داخل جریمه‌گاه و ولی شده رستم یتیمов به توپ رسید. بعد از آن که وضعیت را همدستایش برطرف کردند با همین این حالت رفع می‌گردد. دقیقه آخرین وقت اساسی شروع شد. حساب 0-2 استقلال توانست در انجام این رقابت برتری خود را تامین کند و حالا آنها با پیروزی خود البته در بازی یکمشان در مرحله نهایی مسابقه جام فدراسیون فوتبال کشورمان در سال 2021 نزدیکند. البته با غلبه آغاز کردن هر یک مسابقه بسیار خرسندی آور است و هم روحاً به دست امکان می‌دهد با بازی بعدی آمادگی جدی بیند و با باوری تمام بهره به دست آوردن آن البته مبارزه را آنها آغاز می‌کنند.
хонахо Истиқлол бо он ҳайат ва зарфияту имкониятое ки дорад дар ҳамаи мусобиқаҳои дохилие ки иштирок мекунад, агар ҳайати асосӣ ё ман ҳайати комили даста бошад, пас метавон бо боварӣ гуфт ки онҳо муддаии асосӣ, яъне довталаби асосӣ баҳри пирӯзӣ ба ҳисоб мераванд. новобаста аз он ки дар баробари онҳо кадом дастаҳои дигари лигаи олии футболи кишвар рақиб мешаванд. Комрони Мирзохон тӯбро ба ихтиёри ҳамдастояш баргардонид. 3 дақиқа вақт илова карда шуд. Дақиқаи якуми он аллакай ҷамъбаст шуда истодааст. Саёди Ковусшо тӯбро боз ба ӯ баргардониданд. Алиҷон Кароматуллозода партоби тӯб аз ҷониби ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, аммо ин ҳолат бартараф карда мешавад аз сӯи Зоир Ҷурабоев. дастаи мизбон акнун дар тӯли дақиқаи охир фаъолтар ба назар мерасад, аммо Истиқлол кӯшиш карда истодааст имкони ба ҳуҷум гузаштанро ба онҳо надиҳад ва чанд кӯшиши хуби футболбозони клуби марказии варзиши Артишро ҳам онҳо аллакай бартараф карданд. Феликс Тете Мунир Давлатбеков Комрони Мирзонаҷод партоби тӯб аз сӯи ӯ. ин вазъият бартараф мешавад ва 1 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. Истиқлол дар ин байн ба аксул ҳуҷум фирор мекунад. имконияти бисёрам хуб аст ва ин вазъият бартараф карда шуд. оё қоидаи бозӣ вайрон шуда буд ё на? довар ишора мекунад ки на, бозӣ бояд идома ёбад ва ҳоло футболбозони клуби марказии варзиши Артиш боз ҳам дар пайи ташкил кардани ҳуҷуми худ ҳастанд. Саёди Ковусшо ҳадди ақал агар 1 гол бизананд ҳам ин фикр мекунам бо дар назар дошти рафти бозии имрӯза чандон натиҷаи бад нахоҳад буд барои клуби марказии варзиши Артиш, аммо ҳамон тавре мебинем Истиқлол иҷозат намедиҳад ки ҳариф ба дарвозаи онҳо голи шармшикани худро ба ҳадаф расонад. вақти илова шудам то рафт ба хотимаи худ наздик аст. чанд сонияи дигар албатта Хуршед Дадабоев интизор мешавад ва баъдан фикр мекунам аз анҷоми рақобати имрӯза мо шуморо огоҳ мекунад. ҳамин тавр ҳам ҳаст. бозии аввалин дар гурӯҳи аи мусобиқаи ҷоми федератсияи футболи кишварамон дар марҳилаи ниҳоӣ бинандагони арҷманд бо иштироки дастаҳои шомили гурӯҳи А ҷамъбаст шуд. равшан тавонист дар барои Масчо 5-2 пирӯзӣ ба даст орад ва Истиқлол дар бозии дуюм бар муқобили клуби марказии варзиши Артиш зафар ёфт. онҳо 2-0 ғалаба карданд. Салом Ашур Маҳмадов ва ҳамчунин Рустам Соиров муаллифони гол дар бозии имрӯза шуданд. гурӯҳи эҷодию техникии шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол бинандагони арҷманд ин бозиро аз варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе пешниҳоди шумо карданд. сипосгузорем ки тӯли ин муддат моро ҳамроҳӣ кардед. дар назди микрофон Шореҳ Парвизи Маҳмадавин буд. инъикоси бозиҳои дигари